ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода карда пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. ҷангвари ҷавон ва бебохти вазни 57 килограмми UFC Муҳаммад Мокаев оиди анонси муҳорибаи унвонии вазни худ фикрҳояшро баён кард. онҳо ба даҳум рақами рейтинг Стив Эрцез муҳорибаи унвонӣ доданд, ки дар UFC ӯ ҳамагӣ 3 муҳориба гузаронидааст. ғалабаҳои ман дар UFC аз муҳорибаҳои ӯ дар UFC зиёдтар аст. ман намедонам ки барои чӣ онҳо ин корро карданд, лекин мо бо дастам қарор баровардем ки бо ҳама дар ин вазн муҳориба мегузаронем. онҳо тақдири маро ба канор гузошта метавонанд, аммо ӯро қатъ карда наметавонанд, гуфтааст Мокаев. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Мокаев ҷангвари бебох буда рекорди 12-0 дорад ва ӯ дар UFC 6 муҳориба гузаронида дар ҳамааш пирӯз шудааст. айни замон Муҳаммад дар рейтинги вазни 57 килограмм дар ҷои 7-ум қарор дорад. ба фикри шумо дӯстон, Муҳаммад Мокаев сазовори муҳорибаи унвонӣ ҳаст ё не? чемпиони вазни миёна Дрикус Дюплеси чемпиони пешина Исраил Адесанияро ба муҳориба даъват кард. ман чемпионум ва барои ман фарқ надорад ки бо кӣ муҳориба мегузаронам, аммо ман зидди ҷангваре ҷангидан мехоҳам ки мухлисон ӯро рақиби ман дидан мехоҳанд. мо дар ин ҷо барои мухлисон меҷангем. ин як ҳиссаи кори мост. ман моҳи июн ё июл баргаштан мехоҳам ва соли 2024 ду муҳориба гузаронидан мехоҳам. Исраил Адесания ваъда дода буд ки маро мекушад ва ҷасади маро ба Африка мебарад. акнун ман ба ӯ гуфтанем ки дар суханҳои худ ист ва биё ин муҳорибаро ташкил кунем. ин муҳорибаро одамон дидан мехоҳанд, аз он ҷумла худи ман, гуфтааст Дуплеси. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесания ва Дрикус Дуплеси чанд муддат пеш бояд ки муҳориба мегузарониданд, аммо Дуплеси осеб гирифт ва ба ҷои ӯ ба муҳориба Шон Стрикланд баромад ва ғалаба ба даст оварда чемпиони нав шуд. аммо аллакай дар якум ҳимояи камарбанд зидди Дуплеси ӯ камарбанди худро аз даст дод ва акнун ҳозир чемпиони вазни миёна Дрикус Дуплеси аст ва чӣ гунае ки мебинем ӯ кори нотамоми худро бо Адесания ба анҷом расонидан мехоҳад. чемпиони вазни сабук Ислам Махачев дар суханҳои чемпиони вазни ним сабук Илия Топурия ҷавоб дод. ман намефаҳмам ки чаро Топурия ҳозир оиди ҳама гап зада истодааст. баъди муҳориба ман дар Твиттер ӯро табрик кардам, а ӯ бошад навори муҳорибаи маро монд ки дар он ман бой дода будам. ӯ ҷангвари хуб аст, ӯ бокси хуб дорад, аммо ӯро муҳорибаи вазнин дар вазни худаш зидди Мавсар Евлоев интизор аст ва ман боварӣ дорам ки Мавсар ӯро шикаст дода метавонад, чунки аз рӯи стил барои Топурия ин муҳориба на он қадар хуб аст. ҳозир ӯ оиди вазни сабук, вазни ним миёна, оиди бокс гап зада истодааст. ӯ номи ҳамаро гирифта истодааст, лекин ҳозир таваҷҷӯҳи ӯ бояд ки танҳо дар вазни худаш бошад, гуфтааст Махачев. дӯстон, бояд қайд кард ки чанд сол пеш Илия Топурия ва Мавсар Евлоев бояд ки муҳориба мегузарониданд, аммо Мавсар осеб гирифта аз ин муҳориба даст кашид. Топурия бошад Мавсарро пас зада ҳар гуна суханҳо гуфт ва аз ҳамон ҷо бадбинии онҳо оғоз шуд. акнун баъд аз як чанд сол Топурия чемпиони вазни ним сабук аст, ана Евлоев бошад яке аз довталабон аст. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо маъно ва таърихи хуб дорад ва боз ҳар дуи онҳо ҷангварони бебохтанд ки чунин муҳорибаҳо барои тамошобинон хеле шавқовар аст. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? ва ба фикри шумо дар чунин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.